дар вилояти Соғ пас аз 4 рӯзи дигар комиссия кори худро ба анҷом мерасонад. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилоят баъди сар задани муноқишаи марзии саривақт комиссияи махсусро ташкил намуд то шумораи аниқи зарардидагону фавтидагони ин ҷангро муайян ва хисороти онро мушаххас намоянд. комиссия санаи 16 сентябр ба кори худ шурӯъ кард. баъд аз рух додани муноқишаҳои байнисарҳадӣ бо роҳбарии раисони шаҳру ноҳияҳои шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, комиссияи ҳолатҳои фавқулоддаи шаҳру ноҳияҳо бо иштироки ҳамаи намояндагони сохторҳое ки дар шаҳру ноҳияҳо фаъолият мебаранд барои муайян намудани ҳаҷми зарари ба оилаҳо расида ташкил карда шуд. комиссияи мазкур аз санаи 16 сентябри соли ҷорӣ дар якҷоягӣ бо сохторҳои дахлдор дар мавзеъҳои аз муноқишаҳои байнисарҳадӣ зарардидаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фаъолият намуда истодааст. сабаби муайян нашудани хисороти пешакии муноқишаи сарҳадиро масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Соғ ба идома доштани кори комиссия рабт медиҳанд. бино ба гуфти сардори бахши кор бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Соғ Диловар Ҳамдамов, эҳтимол то санаи 1 октябр кори таҳлилу баррасии рақамҳои оморӣ идома меёбад. пас аз тасдиқи раиси комиссия ҳаҷми хисороти муноқишаи марзӣ эълон хоҳад шуд. мақсади ташкил намудани ҳайати комиссия аз он иборат мебошад ки ҳарчи зудтар ҳаҷми зарари расондашуда муайян карда шавад ва ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад ва оилаҳое ки аз сарзадани чунин муноқишаҳои сарҳадӣ зарар диданд саривақт хонаҳои онҳо, манзилҳои истиқоматии онҳо саривақт аз назар гузаронда шуда барои ҳарчи зудтар бо хонаҳо ва ҷойҳои муайян таъмин намудани оилаҳои зарардида ки дар пеш мавсими зимистон аст, комиссия ҳаракат карда истодааст ки ҳарчи зудтар ҳаҷми зарари расидаро муайян намояд. айни замон ҳисороти пешакӣ муайян карда нашудааст ва дар назар аст ки то охири ҳамин ҳафта ҳисорот албатта аз ҷониби комиссияҳое ки дар боло гуфтем дар ҳар ду шаҳру ноҳияи мазкур муайян ва тасдиқ карда мешавад. вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин дар мубоҳисаи умумии иҷлосии 77-уми маҷмаъи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз харобиҳои муноқишаи марзӣ ёдовар шуд. иқтибос: дар натиҷаи пархошкории ҳарбӣ аз тарафи Қирғизистон зиёда аз 40 нафар кушта ва наздики 200 шаҳрванди мулкии Тоҷикистон захмӣ шуданд. занҳои ҳомила, кӯдакону калонсолон, духтурон, инчунин мусалмонҳои ботақво ширкаткунандагони маросими ҷаноза дар масҷид аз зумраи онҳо буданд. ба ҷуз объектҳои назди сарҳадӣ инчунин мактабҳо, шифохонаҳо, муассисаҳои ҷамъиятии фарҳангӣ, хонаҳои истиқоматӣ, инфрасохтар ва васоили иртибот хароб шуданд. айни ҳол Тоҷикистон барои бозсозии хонаҳои вайроншуда ва инфрасохтори ҳаётан муҳим маблағи зиёдеро равона карда истодааст. поёни иқтибос: таҳлили аниқи хисороти моливу ҷонии муноқишаи марзӣ дар минтақаи вилояти Соғ санаи 1 октябр пурра интишор хоҳад шуд. гузориши Мафнушкурова ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.